Салом алейкум бародари азиз, салом алейкум ба кулли марди мусалмон. Иншаллоҳ ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Бародари азиз, аввали аввал шумо чия дастгирӣ кунед, видеоро панд кунед, ҷои кор мегуфтед. Ина магазини фикс прайс ҳаст, магазин. Бародари азиз, инҷа магазине ки кор официале, документ полни дошта боша, касе ки мақсад кор мекунад, мехоҳад кор кардан дар шаҳри Москва и Московский област. Ҳамин ҷода ҳаста кор, бародари азиз. Графикаш 2 ба 2, 5 ба 2, 6 ба 1 бародари азиз. Бо дора мобилни дора. Мобилни дора ки ана 1 соати кориш 224 рубл. Мисол кажд мобилниша ҳар ҳафта сумша метия. Масалан адрес метия Москва, адрес бета адрес мере то ана 11 соати кори дора. Мере кор мекни миёй мақсад бега заявка ҳамун қоғаз бета сурат гирифта мекни кажди ҳафта 6 пулта метия мобилниёш. Мақсад пастиянош ҳар моҳа оиликша мақсад хитон медонем бародари азиз. Сменоша гуфтам ки мақсад 2 ба 2, 5 ба 1, 6 ба 1, 5 ба 2, 6 ба 1. Кор официалния документ дар кор бародари азиз бо мегум кор документ. Нигоҳ кунед документош чи дар кор. Патент, регистрация, синос, перевод, паспорт, иммиграционный карта. Ҳам чизо дар кор бародари азиз. Аввали аввал хоҳиш мекунам шумо бародари азиз лайк монем, поделиться кунед то ҳамоми бародарое ки документ дорен мақсад беҷои корен марҳамат бародари азиз. Ҳамин одами кор мекардагина марҳамат ниёз мекунед чӣ кор мекунед пешу чӣ кор мекунад бародари азиз ман мефаҳмонтон. Ина магазин бародари азиз магазин навъи кардагиян ҳоли магазина навъи кардагиян пеш биё. Мақсад бародари азиз нигоҳ кунед бор миёя фақат шумо чӣ мекунед бор мия дар танаи боро ном навистагия ин боро нехе тава мақсад бор мия боро анҷоги мемонед ҳар як рӯз нехе номаш ҳастагия сенаш мондагия ҳам боро ки тилишка хати миёя тилишка шумо склада тилишка аст мегиред миёед инҷа бороро мемонед грузчик ҳамин кора мекунад то что есть бо аз кассир дар кор старший смена дар кор хулас любойш мақсад коригар мегирад ин ҳамин номро ки дар поёд мемонам ана Василиса ном дора илтимос каси забони русиро хуб медони ҳамон одамо занг зад ина бародари азиз ин магазин фикс прайс ҳамаи тавар дорина сумка ҳамин сумка мебия мебини ки ҳамқади сумка дар ҳамҷа аста ин чиш аст ҳаминҷа мемониша кори мушкил нест ки бори бугӯи вазбину чӣ кунам осона кина продуктанро продуктониша ҳастай кола ҳастай хулас кори вазби нест бачаҳода ҳастай духтародам ҳастай мисол бо касои гражданин бо хуб каси қатна гуфта буд документаши дар кора дошта бошед мақсад оиликаш хитон гӯшта кунед ки ана то 65000 оилик мегира 55 65 сменаи корита мебинам мисол 6 ба 1 кор кардем ҳам қадар оилика зиёд меша 5 ба 2 кор кардем бо камтар бо 2 ба 2 кардем бо камтар меша чанд қад сменаи кори зиёд чид ҳамон қадар хуб меша бо мақсад маълумоти пурра бародари азиз ҳамин номро мемонам дар ватсапаш банависед ё ки зангш бизанед хоҳиш мекунам аки бародари азиз ки мисол соати як чӣ хеле як касада занг меданед соати 1 шавам 2 шавам и мақсад урусан медонед ки ай соати 10 дига занг назанед дар ватсапаш банависед бигӯям ки мо документома 100% мехоҳем кор кунем Москва Московский област во адресошона роӣ мекунад дар куҷо магазин дорад қарибиётонда боша метавонед ки биёед документотона битиен кор кунед кор официалния бародари азиз боисибиёна мақсад бародари азиз ягон ҷои чашмбандӣ ягон ҷое ки сарчоқ меояд аз ин чизое ки меояд бародаро номаш навистагия дар танаи коробка вақте меояд дар танаи коробка номашам навистагия просто та тилишкаро мегирӣ мекашӣ мерӣ намҷада ин боро дар ростои худаш мондан мегирӣ ин чизе ки ҳаст ин чашмбандӣ нест кори ки сатела дигара корш кори қиин нест ози бо ма мақсад бо камон фачи мекунем бо дрон медорем склада нишон метиҳем касара нишон метиҳем хон тамошо кунем фақат ай шумо чӣ мера бародари азиз хоҳиш мекунам аввали аввал ки лайк монед поделиться кунед то бародарои бекор модаро хоҳарои ки бекоранд документ доранд хованд ки кунанд соҳиби ҷои кор шаванд аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша далчи видеоро тамошо кунед бародари азиз ина бо ҷои склади ҳамон магазин бародари азиз ногуфтанам онад ки бор мақсад тилишкаҳо мирем палетода меояд палета меояд рохли қати уна рохли бародари азиз рохли ка ҷоз ман нишон метам ина рохли бародари азиз инера рохли меган ина бародари рохли мебонед бисёр касе ки дар складо кор кардагиян ҳамира мақсад ана айтаҳ мошин мебиёяд мошина грузчи кора мекунад айтаҳ ба через лифт ана мақсад боло мебурад лифта через лифт боло мебураша ай мошин мегирӣ намҷа миёри склада мемонӣ чӣ боре ки дар магазин дар корай ай ҳамҷа ба мақсад
рохли қати не телегоя майдако ё қати методи ки навҷо ё паркадагия ё роз мекунанд дуруи магазин мебаранд боро мезананд стиляжон мезананд кори қине чизе ки дар оҷа намераса бародари аз инҷа меояд мекӯяд допустим энергетик намераса допустим энергетик намераса допустим кола намераса допустим пичи намераса чизе ки намераса ҳама ҳаст чизе ки ҳаст намераса аиҷа мегирем мебарем стиляжора пир мекунем бародари азиз корш кори мушкил нест бо мегумтон груз чикам мегиранд ана одаме ки бо фаҳмиша бошад хушрӯ будона кассирам мегиранд бо старши сменам мегиранд любой чиз одаме гражданин бошад бо директорам любой чиз даҷаиз кор мегиранд бародари азиз и ҳамаи бародаро ба хубӣ барои шумо ҳаст фақат ай шумо чӣ мера бародари азиз лайк монем падилӣ сагин то бародарои азиз подписатсия кунем ки ҳамин мо ҳам чанд қад зиёд шем ҳам қад коро иншоалло ки бо аҳида корои хуб суҳбат кардагем барои бародаро ҳаста кори беҳтарин иншоалло баъди ин навор бо он наворо меброя иншоалло хеле дидем каза бози боз касаша нишон метам ки каса дам чӣ хел коре модаро дам хоҳаро дам бародаро дам хай склача дидем бародари азиз далши бо ай касаш мерем абис мекунем алло аз ҳаматон розӣ боша бо мегӯм раҳмати калом барои дастгиритон фақат чикор мекунем лайк мемонем падилиса мекунем ва фикротона ҳатман ва ҳатман мерасем бародари бач графикош ман ҷа мемонам графикош ай соати чанд то чанд чӣ хел сменаи кориш чанд суми ойлик дора и мобилниш и постояниш ҳамаш анҷа менависам бо мемонам бародари азиз алло аз ҳаматон розӣ боша далши тамошо кунем лайк бародари азиз нигоҳ кунем ки инаи кассаша инамҷа мешини як компютер ина сбербанкаш инамҷа мақсад дар ҳамин чиз бародари азиз инами аппарате ки хитон ба ҳаматон медонем пробит мекунӣ чанд суми ки мешанем рӯи экран да меброя бародари азиз инамҷа меҷиқи дале вихид каса паса и корам мегирам бародари азиз да и корам одам дар корай корш мушкил неста имина ман худам қариб 1 сол кор кардагиам дар ҳамин пятиёрушка магнит ман худам 1 соли кори дорам ки дар ҳамин каса кор кардагиам корш кори қин нест фақат чи калақати забони русия донистан дар кор барои чӣ барои касаш барои як хуби забони русия ки муомилаи хуб доштан қати мақсад покупатело муомилаи хуб сами гилад обещайся нормали мақсад муомилаи хуб куни пеш меяд здравствуйте сразу пакет нужно сразу ҳамаша объяснить мекунӣ бародари азиз ки сами гилави муомилаи хуб барои ки и касада ҳар одам мақсад кор кардан наметавонад фақат сами гила муомилаи хуб кардан дар касада именно барои каса муомилаи хуб ки қати покупатело хуб муомила кунӣ ман худи бародари азиз кори мушкил нест касе ки мехоҳад нашоти зарплата нашоти ҳамаш дар рӯи экран бо меброя хитон бинем ин магазина нави кардагиам барои магазин нава чияй касе ки мехоҳем бародари азиз москва ва московский област номери василиста амҷа мемонам дар whatsapp банависем шумо дар ки ҷои территорияи москва московской област ҳастем адрестона бигем иншоалло ки ближайший магазин будид мерем кор мекунем ба он хотир бародари азиз ай шумо чӣ мерава лайк монем падилиста кунем то дигар бародаро бекор бошанд соҳиби ҷои кор шаванд алло аз ҳаматон розӣ бошад ина марҳамат модаро бародаро хоҳарое ки документ дорен бекор будем ина ма дигар баҳонаи бекорӣ нашавад ки мо ҷои кор нест дар хона ховем бекорем ина коро иншоалло бо як 5-6 намуд корои дига ҳаста гавданон кардагем ба мисли ҳамио рафта навор мекунам паҳн мекунем иншоалло то бародарои мо соҳиби ҷои кор шаванд алло аз ҳаматон розӣ бошад то видеоҳои оянда сарбаланду хонобод бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.